имрӯзҳо барои илму ҳунаромӯзии кӯдакону наврасон дар кишвар ҳама шароитҳо фароҳам оварда шудаанд, махсусан нақши марказҳои эҷодии кӯдакону наврасон, ки дар ҳар шаҳру ноҳия амал мекунад, дар ин кор хеле назаррас аст. Маркази эҷодии кӯдакону наврасони шаҳри Ваҳдат низ яке аз он даргоҳҳоест, ки ҳамарӯза даҳҳо нафарони шавқманд баҳри мукаммал намудани донишу ҳунари худ ба ин ҷо меоянд. махсусан маҳфили театр студия, ки дар назди марказ амал мекунад, хеле серодам аст. он наврасон ва кӯдаконе ки дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекунанд ва пас аз эълон намудани мо онҳо хоҳишмандон омада ба ин маҳфил аъзоӣ мекунанд. хоб он лаҳзаҳо ва он ҳаётеро ки мехоҳанд доири театр бубинанд, омада соҳиби он маълумот мегарданд, ба саволҳои худ ҷавоб меёбанд. маҳфили театр студияи назди маркази эҷодии кӯдакон ва наврасон дорои он аст, ки кӯдакони зиёд наврасон омада масалан машқ мекунанд, дар бораи театр маълумот пайдо мекунанд, дар бораи он нозукиҳое ки дар саҳна гаштан, ҳаракат дар саҳна, ки онро ба забони русӣ мизансцена мегӯянд, баъд гуфтугӯи байни қаҳрамонҳо ва аз осор, яъне аз маънии асарҳои саҳнавӣ онҳо бохабар мешаванд. қаҳрамони барномаи имрӯзаамон Далер Какраев хонандаи синфи панҷуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами панҷуми шаҳри Ваҳдат мебошад. агар гӯем ин марказ барои ӯ хонаи дуюм гаштааст, хато намекунем. дар марказ маҳфили театр студия буд ва вақте ки ман хурд будам бо модарам ҳамин маҳфил меомадам. аз падану модарам хоҳиш кунам ки манро дар он ҷо номнавис кунанд. дар театр студия ба хоҳишмандон навохтани асбобҳои мусиқӣ низ ба роҳ монда шудааст. вақте Далер ба сароидани суруд оғоз намуд, қарор дод навохтани асбобҳои мусиқиро низ аз худ кунад. вақте ки ман ба дари маҳфил омадам, тавлақнавозии дигар ба писарон мақбул шуд ва ман аз муаллими суруд хоҳиш кардам, ки манро талақзаниро ёд битиҳанд. муаллим хоҳиш маро рад накарданд ва мо ин корро ёд гирифтем. дар аввал хеле мушкил буд ва муаллим маро нозукиашро нишон дод. дар давоми 3-4 моҳ ман ин ҳунарро аз худ кардам. дар оянда мехоҳам, ки навохтани дигар асбобҳоро ёд гирам. ҳамин якум асбоби мусиқиш таблак буд. омад, ки дадаҷон ман таблак машқ мекунам, бо ҳамроҳии муаллим ба ман таблак лозим. рафта таблакаша ёфта харидем, овардем, додемша. баъд аз маркази эҷодӣ ба хона рафта, баъд аз мактаб хона омада вазифаи хонагиашро аввал мекунад, баъд таблак менавозад. дар тарбияи инсон таъсири муҳит нақши хеле калон мебозад. муҳити созгори маҳфил боиси он шуд, ки Далер хост ба ғайр аз сароидану навохтан боз дар нақшофарӣ низ худро бисанҷад. аз падару модарам хоҳиш кардам, ки маро дар он ҷо номнавис кунанд ва онҳо карданд. мо ҳамроҳи устодам ҳам афсонаҳои гуногунро ба саҳна меоварем. мо дар мактабҳо баромад мекунем ва ҳунарнамои моро кӯдакон дида ёд мегиранд, аз мо дида ёд мегиранд. ба ман бештар иҷрои нақшҳои ҳайвонҳои ваҳшӣ бисад бештар маъқул аст. рӯзҳои аввал омадан фақат хоҳиш доштанд, лекин аз олами театр бехабар буданд.
лекин бисёр бачаи кунҷков ҳамин агар ман ягон саҳнаша навиштан мешавам ё хондан мешавам муаллим кани гап занед кани ман чӣ маънӣ дорад масалан чӣ хел ман ҳамин саҳнаро масалан бихонам манам аз худ кунам. чанд лаҳзае ки бо Далер будем пай бурдан душвор набуд ки писараки зираку беқарор аст. ин кунҷкобиаш аст ки имрӯз ба хурдсолиаш нигоҳ накарда аллакай нозукиҳои якчанд ҳунарро аз худ кардааст. бисёртар барои он маъқул аст ки бисёр кунҷков аст мехоҳад ки бифаҳмад ами масалан чӣ хеле ки гуфтам масалан барои чӣ яъне саҳнаи асари саҳнавӣ ин хел навишта мешавад барои чӣ масалан ҳикоя ин хел навишта мешавад. кам метарсед ки ман чӣ хел баромад мекунам ман чӣ кор мекунам ман чӣ хел мекунам ёки меистод дар як ҷо истодан наметавонист рост бисёр меҷунбид вай мекард ҳозир бошад не ҳозир бошад дар бораш гапам намезанад омода сурудша мехонад меравад. ки мехоҳад китобхониро низ зиёд дӯст медорад. хоҳ дар хона хоҳ дар марказ фурсат ёфта ба китобхона меояду афсона мутолиа мекунад. кӯшиш менамояд ҳикмати ҳар як маводи хондаашро дарк намуда аз он ба худ панд бигирад. шавқу рағбати китобхонӣ беҳад бисёр дорад чунки тамоми китобҳое ки дар хонаамон дорем аллакай хонда баромад боз якчанд китоби кӯдаконае ки харидам вайро онҳоро хонда баромад ва боз дар маркази мо китобхона ташкил кардем барои кӯдакон бо 3 забон ва вақтҳои холигиашро дар ҳамон китобхона сарф мекунад. ман дар вақтҳои холигӣ ба китобхона меоям ва китоб мехонам мазмунашро дар падарам нақл мекунам. китобхонаи дониш моро васеъ мекунад захираи луғатбии моро бой менамояд. вақте мо китоб мехонем аз он паҳн насиҳат мегирем. ин паҳнҳо барои мо дар зиндагӣ ёрдам мекунад. табиист ки барои он ки фарзанд ба зинае бирасад дастгирии падару модар зарур аст. вақте волидон масъулият эҳсос мекунанду дар оила барои донишомӯзиву ҳунаромӯзии кӯдак муҳити хуб фароҳам месозанд пас гуфтан мумкин аст ки чунин фарзандро ояндаи хубе интизор аст. он чизе ки дар мактаб омӯхт фарзанд яъне ки он чиза агар ки дар хона агар як чиза мона пурсон шудаему вай шад мисол фарзанди мо ҳамон чиза тезтар дарк мекунад. не ин ки маълим гуфт рафт маълим гуфт маълим нишон дод фаҳмонд фарзанд вай ёд гирифт рафт вақте ки дар хона агар вай такрор накунем вай аз хотираш мебарояд. имсол соли сеюм аст ки Далер дар маркази эҷодии кӯдакону наврасон ҳунар меомӯзад. устодаш мегӯяд аз миёни ҳунарҳои интихоб намудааш истеъдоди актёрияш беҳтар асту шояд дар оянда Далер корманди хуби соҳаи театр шавад. агар ҳамин хел масалан ба ҳамин пайроҳое ки рафтаасту агар мехоҳад ки агар дар оянда шахси соҳаи театр бошавад бисёр як шахси пешқадам мешавад дар соҳаи театр метавонад ки бисёр чизҳоро навоварӣ кунад. мо низ умед бар он мебандем ки Далер дар оянда низ омӯзишашро идома диҳаду яке аз шахсиятҳои шинохтаи ватани хиш гардад.